салом алейкум, бо шумо ҳастам қоқшинос ширин ва хабари муҳим оиди ҷудо кардани квота дар маркази муҳоҷиратии сахр ва шаҳри Москав дар моҳи июл ба шумо ин хабарро мерасонам ва шумо метавонед ки видеоро аз аввал то охир пурра тамошо кунед, гӯш кунед ва метавонед ки саволҳои худро дар поёни видео дар комментарияҳо нависед. ман имконият пайдо мекунам ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам ва ғайри ин дар ин видео ман каме ҳам гуфта мегузарам ва дар поёни видео дар комментария пурратар менависам. метавонед ки ҳамон комментарияи поёни видеоро пурратар хонед ва аз худ кунед, нависта гиред. ба шумо гуфтаниам ки дар моҳи июл дар шаҳри Москав дар маркази муҳоҷиратии Сахрова квота тақсим карда шуд ва рӯзҳои онро ман ба шумо ҳозир мегӯям, кадом соатҳо, кадом рӯзҳо, ва шумо метавонед ки ҳуҷҷатҳои худро гирифта ба ҳамон ҷо рафта ҳамин хел заявлени ариза пур кунед, бехато пур кунед ва рақами телефони худро низ нависед, электронни почта дошта бошед нависед. зиёди инсонҳо ба ман савол медиҳед ки чӣ хел аризаро пур кунем. ба шумо гуфтаниам, ман ҳамин заявление ки шумо гирифтед, ҳатто метавонед ки худатон аз интернет скачат карда гиред ва дар ҳамон маркази муҳоҷиратӣ ба шумо медиҳанд. вақте зиёди инсонҳо мегӯянд ки забони русиро мефаҳмем, аммо навиштан хато мекунем. барои ҳавай бехато бояд нависед. дар хона метавонед ки дар як коғази сафед нависед ҳамин хел аз рӯи ҳамин ва он ҷо рафта баъд кучонда дар ҳамон сафеднавис нависед. ва бинед дар ин ҷо мақсади масалан муроҷиати шумо, ба кадом мақсад шумо муроҷиат доред ки ба шумо квота тақсим карда диҳанд, шумо масалан инҷа пурра менависед. ва ғайри ин бинед ки дар ҳамин ҷа фамилия, имя, отчество ҳаст, ному насаби худро бехато менависед. гражданство, шаҳрванди кадом давлатест, масалан Тоҷикистон бошад, Таҷикистон менависед. дата рождения, ҳамон рӯз, моҳ, соли таваллудро бехато менависед. мана место рождения ҷои, яъне таваллуд, ҷои таваллуд, куҷо таваллуд шудед, ҳамонро пурра бехато менависед. масалан Тоҷикистон бошад, Таҷикистон, масалан район, масалан ягон шаҳр бошад, шаҳри Душанбе бошад, пурра бехато нависед, майда нависед, ғунҷад. мана место рождения гуфтам, национальность, мана паспорт, яъне загранпаспорти шумо рақамашро инҷо бехато нависед. адрес ҳамон дар шаҳри Москав, адреси ҳамон шаҳри Москав, адреси регистратсияро бехато нависед. нафароне мана телефон доред, ҳатман телефонро нависед бехато. ғайри ин агар ки электронни почта бошад, дар ҳамин ҷо дар бари телефон нависед, чунки ягон навигарӣ шуд ва шумо ба воситаи телефон ё электронни почта хабар мерасонанд. баъд дар ин ҷо мана савол додааст ки шумо пештар барои квота муроҷиат кардед ё не, чанд маротиба муроҷиат кардед. агар муроҷиат карда бошед ва шумо отказ ё рад карда бошанд, ҳаминҷа менависед. масалан агар шумо муроҷиат карда бошед, да менависед. чанд маротиба бошад, ҳамона менависед. агар муроҷиат накарда бошед, нет менависед. муроҷиат накарде менависед. семени положение, яъне ки зан доред ё шавҳар доред, қонунӣ инҷо менависед. оиладор бошед менависед, яъне оиладор ҳастед ё нестед. ана инҷа близкие родственники ки гуфта шудааст, масалан падар, модар, зану шавҳар, фарзандон, ана инҷа менависед ному насабошона, яъне зан, мард, ҷинсаша менависед, фамилия, ному насабша менависед, дата рождени, соли таваллудша пурра бехато менависед, шаҳрванди куҷо аст менависед, адресаша, суроғаша пурра инҷа менависед. барои ҳавай нафарони савол додед, бо диққат гӯш кунед. ҳаминро ки пур кардед, пурра бехато ки пур кардед, баъдан месупоред ва муддати 30 рӯз ба шумо, яъне ки агар квота ҷудо карда диҳанд, шуморо огаҳ мекунанд ва шумо 30 рӯзро интизор нашуда як хабар гиред, бофаҳмед ва огаҳ шавед. мумкин ягон хатогие онҷо шудааст, то ки кӯшиш кунед ки ба шумо квота тақсим карда диҳанд, шумо ҳуҷҷатҳои шумо тайёр бошанд. дар ин вақт барои гирифтани РВП месупоред. муддати 2 моҳ РВП мегиред. муддати 2 моҳ РВП ки гирифтед, бемалол ба шумо патент лозим нест. кор мекунед, зиндагонӣ мекунед, ҳатто аз масалан ёрдами табибон, духтурон, яъне ки ройгон бепул истифода мебаред. барои ҳамаи нафароне ки агар пештара видеои манро бинед, квота кадом ҳуҷҷатҳо лозим, чӣ ҳуҷҷатҳо лозим, дар видеои пештараи ман ҳаст, истифода баред. ман саволҳоро такрора намегӯям. ғайри ин гуфтаниам ки дар поёни видео пурра менависам. ҳозир ҳамон метавонед ки поёни видеоро хонед
و غیر نفران دانشجو باشد یا خدمت حربی دارید در اساس کانترکت در روسیه، نفرانی که یعنی متخصص هستید، اینوسترهای کلان، شما می توانید که عین حال مراجعت کنید در همین ساخر و اوید گرفتن РВП و گرفتن وید داننده های زبان روسی نیز امکانیت دارند که برای گرفتن وید مراجعت کنند. امکانیت پیدا شده است، امکانیت را از دست ندهید و مراجعت کنید. و نفرانی که اگر زبان روسی رو خوب میدونید، در همون وقتی که عریضه می نویسید، زایولین می نویسید، خواهش میکنم هموطنان رو دستگیری کنید. نوشتن همین عریضه 5-10 دقیقه وقت شما رو میگیرد. یکدیگر رو دستگیری کنید، کمک کنید. این یک کاری نیک میشود، این یک کاری ثواب میشود. و ویدیو رو پادلیتسا کنید، فرستونید با واسطه تلفن ها با دیگران تا که هموطنان آگاه شوند. یعنی 1-2 ایول و 5-6 7 ایول از ساعت 9 تا ساعت 4-5 عریضه ها قبول کرده می شوند. نوبت در نوبت زنده، یعنی اوچرت، ژیوی اوچرت میگن. همین خود رفته نوبت میگیرید و به معلول عریضه خود رو پر کرده میسپرید. در امان خداوند باشید. سوال ها باشد در پایان ویدیو مرحمت نویسید و با سوال های خود جواب خواهید گرفت.